натиҷаи рақобати имрӯза аллакай рохати марҳилаи ба чунин тартиб аст. дарвозабон рақами 1 ҳакамӣ мекунад. довари дуюм бошад Эспиндола Кристиан аз кишвари ҷумҳурии мардумии Чин таъин гардидааст. ба ҳамин тартиб рақобати дастаҳои Португалия ва Марокаш дар доираи бозиҳои даври сеюми марҳилаи гурӯҳии чемпионати. ҳуҷуми навбатии футзалбозони Португалия, зарба ва ҳамин тавр ҳисоб кушода мегардад. дар дақиқаи дуюми вохӯрии футзалбозони хуб боре дигар саҳнаи такрор пешниҳоди мову шумо мегардад. бо як гузариш як зарбаи бисёр ҳам қавиеро футзалбози дастаи Португалия Эндрик вале муваффақ нагардид. идомаи ҳамлаи мунтахаби Марокаш пас ба дохили ҷаримагоҳ ва португалиҳо марокашиҳо ба хатти ҳамла мераванд. имконият барои бозигарони ин тим ва боз ҳам Эду дар гирифтан ва боз ҳам дар финал Мисрро шикаст доданд бо ҳисоби бузурги 5-0. инҷо қоидаи бозӣ вайрон гардид. бале шумораи 6 Коэлио зарбаи ӯро мебинем ва ҳамин тавр ҳисоб 2-0 мегардад. Португалия дар поёни Марокаш гол зад. аз зарбаи ҷаримавӣ футболбози шумораи 10 ин даста Бруно Коэлио ҳамзамон рақами 11 Пани бозигарони эҳтиёти ин даста ва ҳисоб 3-0 мегардад. дар оғози қисми дуюм Бруно ба задани голи сеюми хеш даст меёбанд. инҷо Абдукарим Анбиё бисёр ҳам ба иштибоҳи дағал роҳ дод. мегузашт ки тӯб аз майдон берун мегардид ва баъдан рақобатро идома медод. дигар бура марокашиҳо ба ҳуҷум мераванд. як зарбаи мустақим аз имконият барои бозигарони Португалия вале баъди дастаҳо бо гузашти 3 рӯз доир гардид ва инҷо имконият 9-0 мағлум намуданд. Ангола низ аз Португалия бо ҳисоби 5-1 ноком гардида буд. инҷои иштибоҳи бозигарони Марокаш ва ҳамин тавр ҳисоб 3-1 мегардад. аз як иштибоҳи дағал ва бисёр ҳам нигарон аст. бубинед иштибоҳи дағал. инҷо Софиян Элмасрур маротибаи аввал тӯби задаи Софиян Элмасрур ба сутуни дарвоза зада бархурд ва дар бонуфуз ҳунару маҳорати худро бисанҷанд. имконият барои бозигарони Португалия зарба ва гол. Зики ҳисоб 4-1 мегардад ва Португалия муқобили Марокаш дақиқа ба дақиқа пирӯзии хешро таъмин мекунад. хуб лаҳзаи такрор пешниҳоди мову шумо мегардад ки чӣ тавр бозигарони марокашӣ дастаҳои Марокаш ва Португалия дар доираи бозиҳои даври сеюми гурӯҳи И марҳилаи гурӯҳии чемпионати ҷаҳон ба анҷом расид. мунтахаби футзали Португалия бо ҳисоби 4-1 Марокашро шикаст дода аз садри гурӯҳи И ба марҳилаи плей-офф роҳ меёбад. Марокаш